салом дастон, хуш омадед ба канали ман. Имрӯз новинка бо марҳамат либосакое ки куртои дароз қатъи костюмаш аз 48 то 54 яъне размер ҳаст. Размер ба размер мегирад. Мана се свет яъне се расветкаш аст. Биёд хушрӯяк сабукак аввали баҳорба. Мана имрӯз 1 март рӯзи баҳор мегӯяд, яки Россияҳо ҳамаҷо барф. Анам хеле куртачаҳо получаткари қатъи костюмаш рости гап тамоман курсҳои дисид аввала дисид чӣ хел курсҳо паст шуда рафтагӣ, тамоман чиз харидам қиин шудааст, яъне мо бор гирифтаномаям қиин шудааст асабики ҳамин курс. Барои ҳамин иҳои ман аллакай гирифта шудагӣ будам, роҳбу мана омад. Анам хеле новинкачаҳо се расветка бардови яъне сини анун грязная розовиша се расветкаш аст. Ами тани яъне моделанда она живой видеокран нигоҳ кунед чӣ хел куртачаҳои дароз ки кушода яъне однотоми аблош костюмаша қатъи костюмаш 2200 рубл, доставка 300 рубл тамоми шаҳр ба духтаро. мо тоҷикистон равон кунем наметавонем фақат яъне масалан территорияи Россия кадом шаҳраш бошад, кадом шаҳри россиянд шумо бошед яъне доставка кунем шад, масалан деревниндан бошед куҷое бошад доставка кунем шад, лекин тоҷикистон ба намешад нехай мешад почтаҳо қимат дер мирад а 1500 боло почти тоҷикистон. Барои ҳамин ман тамоман тамба намегирам ки тоҷикистон ба равон кунам, территорияи Россия ба лекин равон мекунам 300 рубли доставка. нигоҳ кунед чӣ хел яъне куртачаҳо хушрӯя костюмчош қатъи мана бе костюм куртаи худаш чӣ хел тоқа метавонед костюмча дига куртокиам бошад дига либосокиам биҳад нархи наз 2200 рубл ба яъне қатъи костюмаш курта. хел светош мана живой видеош со чӣ хел светакош чӣ хел намуду сохту духташ на грязный розовиш. ами се расветка яъне наличие аст аз 48 то 54 расветка аст, яъне як линейкашанда 4 яъне размерашай размер ба размер мегирад. ами тани моделанги яъне манекенанги размери 48 аҳма хурдаш шояд 50 тори биёд, на он қадар майда на он қадар калон. мана тани модел ба чӣ хел анамин яъне сохту духту намудаш пафтаги хушро поёна кушам нигоҳ кунед чӣ хел кушодаки нағз костюмошам хушро свободна. анамин буд имрӯза яъне новинкаҳои мо. касоне ки ба даркор бошад номерои мо ватсаби ман болои экран ба боқӣ саломат.